ҳамдиёрони азиз 25 июли соли 2024 мебошад ва ба ман ба шумо нашунамои пистае ки соли баҳори 2023 шинондем ан 2024. Писта қадаш 1 метр 20 сантиметр шудааст. ана ҷои пайвандиаш дидед рӯи замин ба худо хоҳад 23 ки шинондем 23 24 25 26 моҳ аз ин писта интизори мева мешем. худо хоҳад кани мана бо тарзи қатраги об метем беқинаш пору беқинаш ҳама қонунӣ кардаги аст алаф мондем нам напарад гуфта манам хел нашунамо дорад ва пистаи ҳамин сол шинондагиро нишон метиҳам ба шумо. ман ин ҳамин сол шинондаги аст. мана инаш ҳамин сол аст. инаш ба фикрам бепайванд аст. баргашт дигар хел инаш пайванди аст. инаш ай пайванд буромадагӣ бояд бошад. ҳа дуруст аз пайванд буромадагӣ мана ин ҷои пайванд ин ҷои пайванд инаш бошад. дар ҳақиқат инаш аз пайванд нест. инаш аз пайванд поён. ман инҷа пайванд будааст набуромадааст ай пайванд поён буромадааст. бигзор бурояд. ба пайванд мекунем. бо наринам дар кор. ани пистаи ҳамин сола бо аз пайванди мана. бинед имсол ин нашунамош ҳамин хел ба як камтарак ҳамин хел гона ҷои пайвандаш бинед. имсол ҳамин хел як ба ҷон меқапаю ба соли дигар нашунамода шурӯъ мекунанд. ани инҷида фикрамда ки нест ин хушкшудагӣ бошад. намеёбам инро ман. инҷа нест. ёҳои ана инҷа бошад ме. ана будааст. ана будааст. ин пайванди ҷои пайванди не а пайванд нагирифтааст а пайванд поён буромадааст. инашам баъд пайванд мешавад. инашро мебинем. мана ба ҷон барг шудааст. ин худо хоҳад ҳамин сол ба ҷон барг мекунад. сола мегузаронаду соли оянда баъд ҳаракати сахт мекунад. ин антоқоро мо имсол 2 маротиба задем бо мезанем. манам хел нашунамои пистаҳо ҳамдиёрони азиз. инашам ҳамдарони алафда ҳаст. нашунамо дорад. ана инаш нашунамои беҳтар дорад. бинед мана қатраги об додем нам. ина ин аз пайванд поён маълум аст баргашт ки пайванди нест. ҳамин хел ҳамдиёрони азиз мо боғро пистазор мекунем. худо хоҳад дар чорбоғ ноҳияи варзоб ба пистапарварӣ шурӯъ мекунем. чунки ин гармиро бинед. дар ин гармӣ фақат танҳо ва танҳо писта мешавад. дар ин гармӣ буромада агар себ бошад зардолу бошад гелос бошад мо дору пӯшошида бошем дар ин гармӣ ҳалқамон қоқ мешавад. наметонем намехоҳем буромадан ва намехоҳем буромада коркард кунем ва дар чӣ мешавад дар натиҷа касал мешавад. инро чӣ ин пистаи ҳамин сола аст. ин нарина аст. ина бинед чӣ хел нашунамоаш зур аст. инро ҳатман соли оянда пайванд мекунем. нарина ҳам хел зур аст. ва инро чӣ пистаро мо ягон кор намекунем. ҳамин таваккал ба худо. дар гармии тобистон мо дар дорини хона бароҳат хоб мекунем. писта бошад сабзида ба мо мева метиҳад. ана ҳамдиёрони азиз ин фикри мулоҳизаи ман оиди ояндаи боғдорӣ дар тоҷикистон ин пистапарварӣ. писта мекунед роҳат мекунед. ман ҳаминҷода писта буд як қисмаш қоқ мешавад 10-15% дигараш мегирад. ана ман инҷа нест. бо кадомиш нагирифтааст соли оянда боз соз мекунем ҷо мекунем. хулосе га мо байни 2-3 солда мо ба пуррагӣ боғи писта карда мегирем ва баъд бемалол писта фурӯшӣ мекунем. ана бо писта ана бинед аз ҷои пайванд буромадагӣ ина пайвандаш ана ҷои пайванд маълум худаш. ана ҳамин пайвандиш писта мебандад мода ҳисоб меравад. манами ин ҳамин сола ҳаст. нашунамои нағз дорад. ин соли оянда ракета боре мебурояд. ин худо хоҳад соли оянда биноҳоят хуб мешавад.
3 сол пас мо аз ин пистаҳо интизори мева ҳастем. Мана оби қатрагиҳо қати об досодем. Хай дунё ба умед аст. Мана бу нарашро бинед. Чӣ хел нашунамои хуб дорад. Инам бепайванд аст. ин кадом вақте гузошта пайванд кардаги ҳастам, пайвандаш гирифтагӣ нест. Ана инҷа пайванд кардаги ҳастам, пайвандаш ки часпидагӣ нест. аз пайванд берун бар кардагӣ аст ва нашунамои ниҳоят хуб дорад. Мана бинед, мана инҷа ҷои пайванд нест. Мана дидед, мана аз танаш буромадагӣ маълум буридагӣ ҷо надорад. Ана инҷа буридагӣ будааст. Ана пайванд кардагӣ будааст, лекин нагирифтааст. ана ин хел ҳамдиёрони азиз писта парварӣ мекунем. шумо аз мо дархост кунед, мо пистаро ба шумо дастрас мекунем. ани пистаи ҳамин сола дар авҷи ниҳоят хуб аст. ина бинед, чӣ хел хуб аст. пайвандӣ аст. дидед, худо хоҳад ин пистачакҳои мо баъд аз 2-3 сол худо хоҳад умри дароз бинем. писта мечинем ба шумо нишон метиҳам. инаша бинед ки инаш хушк шудааст. мо ягонча пинҳон намедорем. ҳарчанд ки ман об метиҳам, инаш хушк шудагӣ. лекин ман интизори он ҳастам ки бо ин аз инҷо барг кунад. об ки додан гирем, худо хоҳад бо барг мекунад. накунад ҷигар не, соли дига иваз мекунам. ана ҳамдиёрони азиз, дар паноҳи худо бошед. аз ман ниҳоли писта дархост кунед, ман ба шумо аз Туркия пистаи пайвандӣ мебиёрам.